ду ҳамсояе буданд, яке ҳезумкаш, дигаре савдогар. ҳарду бо ҳамдигар хеле дӯсти наздик буданд. марди савдогар бо ин ҳамсояаш ҳамеша ёрдам мекард ва аз аҳволи онҳо бохабар буд. фарзандонашон бо ҳамдигар мисли акаву хоҳар бо ҳам бозӣ мекарданду хушнуд буданд аз зиндагиашон. рӯзе савдогар ба давлати хориҷа барои пешрафти тиҷораташ якмоҳа аз ватан сафар мекунад. пеш аз сафар кардан бо ҳамсояаш хайрохуш кард ва савдогар ба занаш гуфт ки дар вақти набудани ман ба ин ҳамсояамон ёрдам диҳу аз ҳолашон хабар гирифтаист. дар вақти набудани ман ба ин ҳамсояамон ёрдам диҳу аз ҳолашон хабар гирифтаист гуфту ба сафар баромад. баъд аз як моҳ савдогар аз сафар баргашт. ба хонааш ва баъди дидори зану фарзандҳояш аз аҳволи ҳамсояи ҳезумкаш пурсон шуд. занаш бошад бо асабонӣ гуфт: аз ҳамсоятон хотирҷамъ бошед, як духтараш аз дунё рафт, ба қабристон дафн карданд. баъди он бошад боиш шуданд. фарзандамон ба хонааш рафта буд. дар вақти гӯшт хӯрданашон рафтааст. ақаллан таклиф накарданд. бачатон гирёну нолон даромад ки ба ман гӯшт надоданд гуфта. боз шумо ҳамон ҳамсояро мепурсед. баъдан савдогар ба ҳамсараш мегӯяд: ман имсол ба ҳаҷ меравам. ин орзуи ман аст. агар худо хоста бошад баъди 20 рӯз ба ҳаҷ меравам бо дӯстонам. инро гуфту савдогар худ ба худ фикр кард ки ҳамсояаш бой шуда бошад хеле хуб. ба фарзандам гӯшт надода бошад ҳам хеле шод ҳастам ки ӯ ҳам пулдор шудааст. савдогар рӯзи дигар саҳари барвақт дари ҳамсояи ҳезумкашро куфт. ба ҳамсояаш дилбардорӣ намуд ва аз аҳволаш пурсон шуд. ҳамсоя бошад бо дидаи нам ба савдогар чунин гуфт: э ҳамсояҷон, баъди сафари шумо зиндагиямон боз вазнинтар шуд. аз гуруснагӣ духтарчаи хурдиам аз дунё рафт. дар хонаамон ҳеҷ чизи хӯрданӣ намонд. аз ночорӣ ба саҳро рафтам бо умеди як бурда нон ва дар саҳро дар як чуқурӣ як хари худмурдаеро дидам ва ба худованд нола кардам ки эй худо, ин барои бандагонат ҳаром аст. лек ман аз гуруснагӣ фарзандонамро аз даст додам. ин худмурда ба ман ҳалол аст гуфтаму пора пора карда ба хона овардам. ҳамсарам як қисмашро пухта овард. ҳамонро хӯрда истода будем ки яке фарзанди шумо ба хонаам омад. ин гӯшт барои мо ҳалол буд, лекин ба фарзанди шумо ҳаром буд. барои ҳамин ба фарзанди шумо раво надидам. савдогар бошад ғамгин шуда ба хонааш омад. ҳамсарашро фарёд зад ва бо ҳамсараш бо чашмони пур аз ашк гуфт: ин ҳамсояамон дар пушти девор гурусна асту мани беимон ҳаҷ рафтаниям. ман имсол ҳаҷ намеравам ва ҳамин маблағи ҳаҷро ба ҳамсояамон медиҳам гуфту ҳамаи пули ҳаҷро ба ҳамсояи ҳезумкаш дод. ҳамсояаш бошад аз кори савдогар хушҳол гардиду ҳамеша савдогарро дуои нек мекард ва зиндагиаш ҳам хеле беҳтар шуд.